алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. тамошобинони канали Апаи Шаҳло, ман мехоҳам шумо дар чӣ интересна ҳаст савол дар комментария нависед барои шурондани ниҳоли гул. Чӣ хел гулро аз аввал сабз кардан, чӣ хел хокша алиш кардан, гул барои чӣ зард мешавад, гулро барои ба чӣ витамин ё ба чӣ шампун ба тоҷикӣ гӯем шуштан дар кор ки блистит я ё анаи гулро чӣ хел личени кардан дар кор. Шумо ҳамин хел гул доред, чӣ хел личени кунем ки мана ин баргои нав мекунад, чӣ хел шурондани нав аз чӣ гӯям аз нав шурондан, чӣ хел реша гирондан, чӣ хел гаршок алиш кардан. чизе ки дар шумо интересна таги комментария нависед. ман мунтазири саволҳои шумо ҳастам. ман аз видеои Апаи Шаҳло ҳама комментарии шуморо интизор ҳастам. мехоҳам ба саволҳои шумо ҷавоб диҳам. ман як рӯз иншоаллоҳи раҳмон як магазина медонам ва ин магазин ҳозираш дар имон рафзода, боз карантин аст. фасли карантин ман мехоҳам ки рафта як видеои конкретна карда аз ҳама витаминҳое ки гул ба худаш мехоҳад ҳавай ба шумо видео карда равон кунам. ман мунтазири саволҳои шумо ҳастам.